Бузургмеҳр Ёров маҳбуси сиёсиро пас аз 10 рӯзи дар утоқи ҷаримавӣ нигоҳ доштан раҳо карданд. сафири Қирғизистон дар Душанбе ба вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон эҳзор шуд. Содир Ҷабборов аз ширкат дар нишасти сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Санкт-Петербург даст кашид. мақомоти зиндонҳои Тоҷикистон Бузургмеҳр Ёров, адвокати шинохта ва маҳбуси сиёсиро пас аз 10 рӯзи дар утоқи ҷаримавӣ нигоҳ доштан имрӯз раҳо карданд. кормандони зиндони Нави шаҳри Ваҳдат Бузургмеҳр Ёровро 10 рӯз пеш барои ширкат накардан дар ҳозирғоиб ба утоқи ҷаримавӣ андохта буданд ва имрӯз 7 октябр ӯро озод карданд. дар ин бора ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров, бародари Бузургмеҳр, ба Аздод ТВ хабар дода гуфтааст, ки вақте бародараш Бузургмеҳр Ёров дар китобхонаи маҳбас будааст, дарро касе қасдан қулф мекунад. аз ҳамин хотир ӯ наметавонад ки аз он ҷо берун шавад ва дар перекличкаи маҳбусон ширкат кунад. кормандони зиндон инро баҳона карда Бузургмеҳр Ёровро барои 10 рӯз ба ШИЗО интиқол доданд. Ҷамшед Ёров, раиси бунёди Бузургмеҳр ва бародари Бузургмеҳр Ёров сабаби интиқоли бародарашро ба ШИЗО ба фаъолиятҳои бунёди Бузургмеҳр ва иштироки аъзои он дар нишасти ҳуқуқи башарии Саҳа рабт дода мегӯяд, ки кормандони зиндон қасдан ӯро дар китобхона маҳкам карда, баъдан барои набудан дар ҳозирғоиби маҳбусон ҷазо доданд. Ёров мегӯяд, ки мақомоти кишвар бо ҷазо додани Бузургмеҳр Ёров ва дигар маҳбусони сиёсӣ ба мухолифону ҳомиёни ҳуқуқи тоҷик паём доданианд, ки агар дасти мо ба шумо нарасад, дастамон ба наздиконатон мерасад ва онҳо ба ҷои шумо ҷазо хоҳанд гирифт. адвокати шинохта ва маҳбуси сиёсии тоҷик Бузургмеҳр Ёров 28 сентябри соли 2015 баъди омодагӣ ба ҳимоят аз ҳуқуқи аъзои боздоштшудаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дастгир ва дар ҷиноятҳои мухталиф аз ҷумла қаллобиву сохтакорӣ ва таҳқири президент айбдор шуд. бар ин асос додгоҳ ӯро ба 28 соли зиндон маҳкум кард. худи ӯ ва тарафдоронаш иттиҳомотро рад карда ҳукмро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. то ҳол кишварҳои ғарбӣ ва чандин созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар борҳо аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд, ки Бузургмеҳр Ёровро бидуни қайду шарте аз зиндон раҳо кунад, вале мақомоти кишвар дар ҳеҷ маврид дархости ниҳодҳои ҳуқуқии дунёро ба инобат нагирифтааст. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба сафири Қирғизистон дар Душанбе дар робита ба изҳори назари сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон нотаи эътирозӣ супурдааст. Эрлан Абдилдаев, сафири Қирғизистон дар Тоҷикистон, ба вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон даъват шуда, аз паёми Чингиз Кустабаев, сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон, ҷониби Тоҷикистон изҳори норизоӣ кардааст. Чингиз Кустабаев рӯзи 6 октябр дар паёми фейсбукии худ бо номи ҷоиза гунаҳкоронро ёфт аз тарафи президенти Русия Владимир Путин бо ордени барои хидмати шоиста ба меҳан дараҷаи 3 мукофотонида шудани раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро танқид кард. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон навиштаи Кустабаевро изҳороти паст номида, онро далели аз миён рафтани фарҳанги сиёсӣ ва набудани ахлоқи оддии дипломатӣ донистааст. дар хабарномаи вазорат гуфта шудааст, ки амали мансабдори қирғиз кӯшиши дағалонае барои таҳмили ақидаи бардурӯғ ба афкори умум доир ба сабаби аслии таҷовузи мусаллаҳонаи Қирғизистон бар зидди Тоҷикистон аст. гуфта шудааст, ки чунин изҳороти риёкорона ба ҳолат ва ҳарфи протоколҳое ки ҷонибҳо 19 ва 25 сентябри соли 2022 имзо карданд, мувофиқат намекунад. ба гуфтаи мақомот, ба сафири Қирғизистон дар Тоҷикистон мавзӯи ҷилавгирӣ аз пайдо шудани паёмҳо дар фазои иттилоотӣ ки метавонанд ҷомеаи ҳарду кишварро ба иштибоҳ андозанд, баҳс шудааст. Содир Ҷабборов, раис ҷумҳури Қирғизистон, аз сафар ба Санкт-Петербург аз иштирок дар нишасти ғайрирасмии сарони давлатҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил даст кашидааст. дафтари матбуотиаш сабаби даст кашидани Ҷабборов аз ширкат дар ин мулоқотро серкории ӯ унвон кардааст. дар ҳамин ҳол раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз 7 октябр барои ширкат дар ин нишаст озими Санкт-Петербурги Русия шуд. тибқи иттилои дафтари матбуотии раис ҷумҳур, ӯро дар ин сафар вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин, ёрдамчии раис ҷумҳур дар робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. дар нишаст, ки 2 рӯз пас аз зодрӯзи раис ҷумҳури Русия Владимир Путин баргузор мегардад, иштироки сарони дигар кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар назар аст.
ба навиштаи расонаҳо қарор аст пас аз анҷоми мулоқоти расмӣ маросими таҷлили зодрӯзи Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин баргузор гардад. ҳамчунин тақдими ордени барои хизмат дар назди ватан дараҷаи 3 ба Эмомалӣ Раҳмон ки чанд рӯз пеш аз ҷониби президенти Русия Владимир Путин эҳдо гардид низ дар назар дошта шудааст. коршиносон даст кашидани Ҷабборов аз сафар ба Санкт-Петербургро ба ҳамин ду маросим рабт медиҳанд.